ассалому алайкум дӯстони меҳрубон, модарҷону апаҷону хоҳарҷону, хуш омадед ҳамакаса ба канали ман. Иҷода меҳмонӣ рафта будем, ба маям хестим ёрдам додум, салат кардем, дусе намуд, хомшӯрбо кардем, казан кабоб кардем. Навормон ай салати алвия сар кардем. Маҳсулотҳои лозима: сабзии обпаз, картошкаи обпаз, тухми обпаз, бодринги салюнӣ, гӯшти обпаз, гарох, майонез дар кор. Ҳамаша чоркунҷа реза мекунем. Гароха мерезем ай болош, баъд майонез мекунем. Иҷода хомшӯрбо кардистем. Гӯшта хушрӯ мешӯему, дегда об мегирем, гӯштаро дар дури ҳамун об меандозем. 2 дона пиёза пуст карда дар дур меандозем. Ба вақте ки об ҷӯшид, яъне хавкакҳое ки мебуроянд ай гӯшт, ҳамонро хушрӯ карда мегирем ай болои дег. Ба гӯшта мемонем хушрӯ ки пухт, камтар мулоим ки шуд, сабзӣ меандозем. Сабзиам камтар ки ҷӯшид, ба маҳсулотҳои лозимаро меандозем. Картошка, пиёз, помидор, болгар, зира, мурч, намак. Ҳамаша ки андохтаем, мемонем хушрӯ карда меҷӯша, мепаза. Иҷода казан кабоб кардистем. Картошкаро хушрӯ карда пуст мекунем, мешӯемша. Ба хости дили худ, мақсади худа мехоҳад ки картошкаро саад андоза, худа мехоҳад ки дубула карда андоза. Картошкаро намак карда дар рӯғани бисёр бирён мекунем. Суб сирхак меша, картошкаро мегирем. Дар ҳамун рӯған гӯшт меандозем. Гӯштам бирён мекунем, суб сирх бирён мекунем. Хушрӯ сирх ки шуд, гӯшта ки сирхак бирён кардем, ба ними рӯғана мегирем. Ба дар болои гӯшти бирён кардагӣ ҳам картошкаи сирха меандозем. Дар болош болгар, помидор, пиёз, приправа, намак мекунем. Ба буғ мекунем. Ба ҳамун буғи худаш хушрӯ карда мепаза. Об намеандоземша. Иҷода ба як хоҳарҷон нависта буд ки ҳамун шакаргираку намакгирактон як бор нишон диҳай пеш. Ина хоҳарҷон бинед. Хайр дӯстони меҳрубон, то навори оянда Аллоҳи меҳрубон ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.